дар зиндагӣ ҳамеша аз 5 намуди инсон дурӣ биҷӯй, то дар қалбат ҳамеша оромии зиёде бошад. Якум, аз он нафаре ки ҳамеша барояд суханҳои дурӯғ мегӯяд. Дуюм, аз он нафаре ки ҳамеша туро ноумед мекунад. Сеюм, аз он нафаре ки дар назди ту омада дигарҳоро бад мекунад. Чорум, аз он нафаре ки вақте занро мебинад туро масхара мекунад, то ин ки онҳо барояд биханданд. Панҷум, аз он нафаре ки нисбати ту ҳисси баду манфие дорад.